чӣ тавре ки Радиои Озодӣ менависад, дар шимоли Тоҷикистон кормандони ҳифзи ҳуқуқ якҷоя бо шӯрои деҳот дар хусуси муҳоҷирони меҳнатӣ, ки барои коркунӣ ба Русия рафтанд, маълумот ҷамъ карда истоданд. Ҳукумати маҳаллӣ ба маълумотҳои зерин дар бораи муҳоҷирони меҳнатӣ манфиат доранд: суроғаи истиқоматӣ, ҷойи кор ва рақами телефони мобилӣ. Ба сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд Ҳасан Ҳамроқулов як ҳафта пеш ба суолҳои мансабдорони ногаҳон ба манзилаш омада маҷбур шуд посух диҳад. Писарам дар Русия буда ягона таъминкунандаи оила мебошад. Аъзоёни гурӯҳӣ ташриф оварда, аз ҷумла дар хусуси писарам чанд муддат пас ба хона занг мезанад ва дар кадом суроға дар Русия зиндагӣ дорад, суол карданд. Ман сахт тарсидам, гуфт ӯ ба хабарнигорон. Ҳасан Амроқулов то ҳол ҳайрон аст, ки намояндагони ҳукумат бо чӣ сабаб дар бораи писараш, ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорад, пурсуҷӯ намуданд. раиси маъмурияти ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Ҳусейнхон Ҳакимов ба хабарнигорон маълумоти зеринро тасдиқ намуд ва иброз дошт, ки маъракаи мазкур барои таъмин намудани амният карда мешавад. Яке аз мақсадҳо муайян кардани ашхосе, ки дар хориҷ аз кишвар ҳастанд, қайд намуд раиси ноҳия. Дилшод ном шахс, сокини деҳаи Ёлӣ, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар ҷануби Тоҷикистон, инчунин ба хабарнигорон хабар дод, ки ба қарибӣ кормандони милиса сумка ва рюкзакҳо ва инчунин телефонҳои мобилии донишҷӯёнро, ки наздиконаш дар Русия коркунӣ рафтанд, кофтуков намуданд.